дуруд тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Исматуллои Абдулло. Таи чанд дақиқаи дигар шуморо аз хабарҳои идомаи даргириҳо дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон огоҳ хоҳам кард. шумораи захмиён дар даргириҳои марзӣ дар сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон аз ҷониби Тоҷикистон то ин лаҳза ба 17 нафар расидааст. дар ин бора аз ёрии аввалияи тиббии шаҳри Исфара ба Азия Плюс хабар доданд. манбаъ гуфтааст, эҳтимол дорад шумораи захмиён аз ин ҳам бештар бошад ва ҳоло дар хоҷаи аълои шаҳри Исфара ҳам духтурон ба захмиён кӯмак расонида истодаанд. нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон дар як изҳорот даргириҳои шоми 27 январи соли ҷорӣ оғозшуда дар марзи Тоҷикистону Қирғизистонро шарҳ дода гуфтааст, ки мақомоти масъули Қирғизистон ба як мулоқоти аз қабл ҳамоҳангшуда наомаданд ва тирпарониро оғоз карданд. бино ба изҳороти дафтари матбуотии нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон, тахминан соати 17:20 рӯзи 27 январ як гурӯҳ шаҳрвандони номаълуми ҷумҳурии Қирғизистон ба теъдоди 50 нафар аз ҳисоби сокинони шӯрои деҳаи Оқсои вилояти Боткан дар болои пули наздикии деҳаи Хоҷаи Аъло автомашинаи тамғаи портери шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки машғули рекашӣ буд ва аз ҳудуди Тоҷикистон аз маҳаллаи Хоҷаи Аъло ба маҳаллаи Сомонёни шаҳри Исфара дар ҳаракат буд, маҷбуран боз доштанд. нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон гуфтааст, ки барои пешгирии чунин амалҳои ғайриқонунии шаҳрвандони ҷумҳурии Қирғизистон дар сатҳи намояндагони мақомоти маҳаллӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Исфараи вилояти Суғди ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор шудани мулоқот мувофиқа шуда буд, аммо ҷониби Қирғизистон ба мулоқот наомадааст, мегӯяд ин ниҳод. ба ҷои ин, тахминан соати 18:10 ба вақти маҳаллӣ марзбонони қирғиз, ки дар қадқади пули наздикии деҳаи Хоҷаи Аъло мавқеи оташфишониро ишғол карда, аз силоҳи оташфишони мавҷуда ба сӯи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон оташ кушоданд. дар ҳоли ҳозир шиддати тирборон аз ҷониби ҷумҳурии Қирғизистон бо суръат афзоиш меёбад. дар байни сокинони осоишта ва сарҳадбонони ҷумҳурии Тоҷикистон талафот дида мешавад, омадааст дар изҳороти қидам. нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон ҳамчунин гуфтааст, ки ба манотиқи назди вилояти Боткан кӯчонидани ҷузъу томҳои ҷудогона ва ҷузъу томҳои ҳарбӣ ва техникаи ҳарбӣ мушоҳида мешавад. айни замон аз ҷониби ҷумҳурии Қирғизистон ба самти ҷумҳурии Тоҷикистон ба сӯи сокинони маҳаллӣ воситаҳои нақлиёт ва иншооти гуногуни инфраструктурӣ тирборони шадид идома дорад. дидбонгоҳҳои назди сарҳадӣ аз миномиётҳо тирборон карда мешаванд, мегӯяд нерӯҳои марзбонӣ. парвозҳои ҳавопаймоҳои бесарнишин бо вайрон кардани ҳарими ҳавоии ҷумҳурии Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст, омадааст дар ин изҳорот. айни замон ҷониби Қирғизистон бо мақсади пинҳон кардани амалҳои ғайриқонунии худ омаро ба маълумоти бардурӯғ ва фейкӣ дар васоити ахбори омма ва манбаъҳои гуногуни интернетӣ фаъолона коркард ва паҳн мекунад, мегӯяд ҷониби Тоҷикистон. ду корманди шаҳрдории Исфара дар даргириҳои марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон захмӣ шуданд. Шафиён Искандар Маликӣ, мудири шуъбаи ташкилии шаҳри Исфара, аз пои росташ захмӣ шуда дар шуъбаи травматологияи беморхонаи марказии Исфара бистарӣ шудааст. дар ин бора аз бахши ёрии таъҷилии Исфара ба Азия Плюс хабар доданд. ҳамчунин дар ҷараёни даргириҳо Некрӯз Хоҷаев, ҳуқуқшиноси шаҳри Исфара, аз китфаш захм бардоштааст. ӯ ҳамроҳ бо раиси шаҳри Исфара ва кормандони дигар ба ҷои ҳодиса рафта буд. Станислав Зас, дабири кулли созмони паймони аҳдномаи дастаҷамъӣ, аз ҷонибҳои даргир хостори оташбаси фаврӣ дар марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон шуд. чанде қабл Станислав Зас бо дабири шӯрои амнияти Тоҷикистон Насрулло Маҳмудзода ва дабири шӯрои амнияти Қирғизистон Марат Имонқул суҳбати телефонӣ анҷом дод, ки дар ҷараёни он дабири кулли СПАД хостори оташбаси фаврӣ миёни ҷонибҳо шуд. дар ин бора сомонаи расмии созмони паймони аҳдномаи дастаҷамъӣ хабар медиҳад. даргириҳои дубора дар марз, ки дар натиҷаи он захмӣ вуҷуд дорад, нигаронии ҷиддиро ба бор овардааст. муқоимати мусаллаҳона дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон бояд фавран қатъ карда шавад. низоъ бояд танҳо дар сари мизи музокират бо роҳи сулҳомез ҳал шавад. СПАД омода аст ба Қирғизистону Тоҷикистон дар ҳалли ин масъала кӯмаки зарурӣ расонад. итминон дорам, ки раҳбарияти ҳарду кишвари узви СПАД роҳҳои қобили қабули ҳалли ин мушкилии сарҳадӣ барои ҳарду ҷонибро пайдо хоҳанд кард, гуфтааст дабири кулли созмони паймони аҳдномаи дастаҷамъӣ Станислав Зас. Дилшод Сулаймонӣ, муҳаррири бахши тоҷикии Азия Плюс, шикоят аз он дорад, ки дастрасӣ ба иттилооти расмӣ душвор аст. ӯ дар саҳифаи фейсбукии худ навишт, ки дастрасӣ ба иттилои расмӣ сахт аст. ҳеҷ ниҳоде дар тамос нест. ҳамкасбонамон дар кишвари ҳамсоя дақиқа ба дақиқа бо такя ба мақомоти давлатиашон хабар медиҳанд.
вазъият дар марз бо қирғизистон ҳамоно муташанниш боқӣ мемонад, вале беш аз 15 дақиқа мешавад ки садои тирпаронӣ ба гӯш намерасад, гуфтааст ба Азия Плюс як сокини деҳаи Сомониён. Манбаъ ҳамчунин зикр кардааст ки то ҳол интиқоли нерӯи барқ аз сар гирифта нашудааст. Ёдовар мешавем ки шоми дирӯз 27 январ дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон дар деҳаи Сомониён миёни сарҳадбонони Тоҷикистон ва Қирғизистон даргирӣ сар зад ки дар натиҷа як нафар сокини деҳаи Хоҷаи Алои Исфара кушта шуд. ҷониби Тоҷикистон дар шарҳи даргириҳо гуфт ки тирпарониро қирғизҳо оғоз кардаанд. мо лаҳза ба лаҳза хабарҳои маҳзро пешниҳоди шумо менамоем. Пас пайгири ютуби Фараж бошед.